субҳи 1 октябр даҳҳо сокини тоҷикистон бо умеди боз шудани марзи узбекистон ва фароҳам шудани шароити ворид шудан ба қаламрави ин кишвар роҳии гузаргоҳи марзӣ дар минтақаи Турсунзода шуданд. аммо бо сабаби баста будани гузаргоҳи марзӣ аз ҷониби тоҷикистон натавонистанд вориди хоки узбекистон шаванд. модарам гузаштагӣ буданд, хай ҷанозада рафтан иштирок карда натонистем, хостем ки чилашонда иштирок кунем. мана ба ҳамон мақсад омадем ки инҷа мегӯянд ки гузаштан мумкин не. мо ҳамеро ҳайронем чикор кунем. Телефону интернету ҳамихела хабарора шунидем, мо бисёр бовар кардем, хурсанд шудем ки хай маъракаи модара мерем мегзаронем. ҷо мебинем тамоман дига гап. марзбонони тоҷик ба сокинон гуфтанд ки феълан бо боз шудани марз аз ҷониби узбекистон танҳо шаҳрвандони он кишвар ва он шаҳрвандони тоҷикистон ки санади ақди никоҳ бо шаҳрвандони узбекистонро доранд ба ин кишвари ҳамсоя метавонанд ворид шаванд. шарти гузаштанд гуфте аюс справка овардеста ай балинса гузарондагӣ бо иҷада ай солдатбачаҳо пурсидам, гуфт ки намиҷада чӣ дорсай, диализ дорсай, чизе доштай, тест ай намо тест мегзарона нам хел гуфтай намедонам. аммо мошинҳои борбари Русия ки ронандагонаш сокинони тоҷикистонанд бе мамоният аз марз гузашта вориди тоҷикистон мешуданд. теъдоде ҳам аз шаҳрвандони тоҷикистон мехостанд аз тариқи қаламрави Узбекистон ба Русия раванд. шашини моршид омадагима зану кӯдаком наверомам дааму Россия рафта натониста шитем ҳамиҷада ҷада як худум дига ҳеч ки нест. интизор ҳами граница кай ҳуй куна рафтан дар курайда. ҳоло мақомоти тоҷикистон боз шудан ва ё нашудани марз бо Узбекистонро эълон накарданд. ба дунболи хуруҷи пандемияи коронавирус Узбекистон марзашро бо Тоҷикистон дар моҳи март ва ҷониби Тоҷикистон дар моҳи апрел бастанд.